мусобиқаи тосклоҳи бузург оид ба ҷудо дар шаҳри Улан-Батори Муғулистон оғоз гардид. Дар рӯзи якуми мусобиқа дар вазни 60 килограмм Меҳрзод Суфиев дар даври аввал бо намояндаи Фаронса, ки дорандаи медали биринҷии Гранд-слам ва Гран-при мебошад, нерӯ санҷида даст боло гардид. дар даври дуюм ҳарифи Суфиев варзишгари 27-солаи ҷопонӣ барандаи 9 каратаи нишони тиллои Гранд-слам ва 2 медали тиллои мастерс Рюиҷи Нагаяма рӯбарӯ шуд. Ин майдондорӣ бисёр маҷрои шадид касб кард. дар сонияҳои охири сабқат Нагаяма ба гирифтани 1 ва зари мушарраф шуда ба даври чорякниҳоӣ баромад. барои Меҳрзод Суфиев мутаассифона Гранд-слами Улан-Батор ба анҷом расид. ҳарифи варзишгари дигари тоҷик Муҳаммадсолеҳ Қувватов дар даври аввал Нейл Макдоналдс аз Британияи Кабир маҳсуб меёфт, вале ҷудокори англис ба майдон набаромад. Муҳаммадсолеҳ бошад рӯхати даври дуюмро соҳиб шуд. Энхтайван Ариюнболди муғул, ки 27 сол дорад, дар даври дуюм ҳарифи Муҳаммадсолеҳ ба ҳисоб мерафт. ҷудокори мо бо дарёфти 1 ва зари варзишгари мизбонро аз сари роҳаш берун кард. дар даври чорякниҳоӣ Қувватов аз варзишгари фаронсавӣ Ромайн Пикард шикаст хӯрда ҳуқуқи баромад дар даври тасаллубахшро пайдо намуд. дар сабқати тасаллубахш Муҳаммадсолеҳ бо Суниябазар Энхтайван аз кишвари мизбон ба татами баромада муборизаи шадид нишон дод. нахуст бо дарёфти 1 ва зари ҷудокори мо пешсаф буд, вале 10 сония монда то анҷоми вақти асосӣ ба иштибоҳ роҳ дод. имтиёзҳо баробар шуданд. мутаассифона дар Голден скор Қувватов мағлуб гардида аз идомаи рақобатҳо бенасиб монд. узви мунтахаби ҷудои Тоҷикистон Обид Ҷебов дар даври якуми вазни 66 килограмм бо ҷудокории Тайпей Чин Йен Минг Ченг нерӯ санҷид. бартарии Обид дар ин рақобат аз аввал эҳсос гардид. ӯ нахуст 1 ва зари ба даст овард. бори дуюм дар ҳолати мусоӣ дар бахши кор дар замин боз аз ҳарифаш имтиёз ситонида рохати даври навбатиро ба даст овард. ин дафъа Обид бо Каромат Ҳусейнови Озарӣ даст ба гиребон шуд. Каромат аз аввал камфаъол буду хаставу бемадор менамуд. варзишгари тоҷик баръакс ҳуҷум мекард. зинрӯдовар ба Озарӣ 3 шидо дода Ҷебовро ғолиб эълон кард. дар даври чорякниҳоӣ Обид Ҷебовро ҷудокори мизбон ва барандаи феълии медали тиллои Гранд-слами Улан-Батор Эрхембаяр Баттоғ интизор аст. Обиди 25-сола ин муғулиро бо маҳорати воло, партофти зебо ба тахтапӯш даду бо имтиёзи иппон ба даври ниманиҳоӣ роҳ ёфт. барои баромадан ба финал Ҷебов бо варзишгари Амороти Муттаҳидаи Араб Нармандах Баянмух даст ба гиребон шуда дар Голден скор ғалаба кард. дар рақобати ниҳоӣ варзишгари мо бо Басху Ёндонперенлей аз Муғулистон рӯбарӯ мешавад. рақобатҳои марҳилаи ниҳоии Гранд-слами Улан-Батор соати 14 ба вақти душанбе оғоз мешаванд, ки онҳоро телевизиони варзиш мустақиман пахш месозад. дар финал аст Обид Ҷебов. дар рақобати ниҳоӣ варзишгари мо бо Басху Ёндонперенлей аз Муғулистон рӯбарӯ шуд ва мутаассифона бо гирифтани 3 шидо шикаст хӯрд. бо ҳамин Обид Ҷебов сазовори медали нуқраи Гранд-слами Улан-Батор дар соли 2023 гардид.